Ассалому алейкум, духтаро. Хуш омадед ба канали ман. Шумо чӣ хел ҳаститон? Корубори зиндагитон, саломатитон чӣ хел аст? ҳавоҳои хунуканда, хунук нахӯрда гаштитонме? Ман ҳозир камераи қуш кардам камтар ба саволи шумо ҷавоб гардонам. Духтаро, аози навъа кор омадам. Хӯрокишом тайёр кардасам, бора аози душ ба дар омадам, камтар инҷа корам буд. Камтар уборкача кунам гуфта, ҳама ҷо бардак, анча хеле дидоси чиркон пур шуда бурафтагӣ. Камтар поддерживающий уборкача мекунам, тамом. Бозуни кухни ябон доштам дар кор хӯрокишом каросем. Баъде ки хӯрок пухта шавад, баъд сони ҳама ҷои ба сар мекунам. Насход гражданства, духтаро, мани номерои экрананд ки дидосид, ами номери ман WhatsApp. ҳаракат кунед тарфи шаб ба телефон кардам ба, ман рӯзанда коранда мешам. Можуд бардошта натонам агар, духтаро, хафа намешудагӣ дугонаҳо. Чунки ман коранда бисёртар зони кассова мистам, барои ҳамин телефон мумкин не. Абед ба мебурам, қати духтаро мебуроем, телефоно гифтам беям вақт нест. Бахе гап-гапи худо мокати, даро ба ним соати вақти абед бубурам дига омоям, тез мегузарад. ҳозир будаги гап баъд ҳама гапи кори агар сар мекардагӣ бошид агар, но нашуд документ. Баъди соли нав, чунки мин дирӯз мо рафтагӣ будим барои бачаҳои документиша супуридан. Короче, барои фасоби ё хе чизо документҳои накарда мондагиҳомо буд. Ҳамаҳо ва рафтим, вай нашуд. Талон наметим гуфтан. Уже после Новый год талон дода шудагӣ гуфтан. Барои ҳамин кори худомоям ҳал нашуд. Чапа гашта омадим. Нашуд плаш ман ҳозир ягон чуфта наметонам ҷон духтаро. Чунки вай сумма ман худам намемонам. Ҳамин ҷое ки столни паспортанда тайёр мекардагиҳо нархи худашо намегӯян, амон суммая мегӯям ман духтаро. Ҳозир ман худам фалон қадар пул гӯяму то есть ёки мул ёки кам бошад агар, конечно, ду гапа мешам, неудобно. Барои ҳамин чӣ кунем? Баъди Новый год ман нархша мегӯям. Комментарияда нависта будам ки чанд сум гуфта. Ман суммаша ягон хе сразу гуфта наметонам духтарҷонои азиз. Но хулас ки ҳамин, ташаккур ба ҳамаи шумо духтарон ки бо ман ҳастед, видеоя мебинед. Худованд аз шумо розӣ бошад. Мондани лайк фаромӯш накунед, он духтаро, илтимос. Ну ютубам як агар ки сар кунед, агар як ишқман мешид, ягон ҳамин тарафи плюсаш равад агар, амон боз нақш шудан ба ҳаракат мекунед духтаро. Боз дар комментария нависидан ки муаззамачи шавҳаратон чӣ хонанда телефон шумо снимат кардост китонанда не против меифта, но не против нею, лекин қада номаш чизе намекунанд. 100% да, ини баъзи влогҳое мебиниянд, заншӯ ба ҳузур снимат мекунанд. Ини мо хе немад ки мо вай бихушашон хе телефон хе кору бурузинакова қош намешан ки ҳаян. Барои ҳамин қада ваёва интересна не. Мана хай 100% поддержка мекунанд. Ягон шумо вай намекунанд. Ахе чӯе хе снимат кардӣ ё накардӣ ё накунӣ, не, просто умуман ҳамин хонанда бошам ҳам ки не так что барои телефоно гифта видео снимат кардан. Баъзи ютуба кино пино бинам агарам, но намефурад. Кор мебиён, баъзи хӯрокшон накишта тайёр карда метиям. Ну бо чӣ телефон бишини агар бовай мекунам. Хе вақтонда фелишо мебиёд, хе вай накун гуфта телефон дастат нагир гуфта. Хе хонанда бошим бисёри вақто ай ғавори бачаҳои телефон гифтам беям вақт несту. Баъзи вақто мешад, дамихе. Да, синок. Да, Усмон. Ой, Усмон леко собирал, да? Это папир. Да, это виву. Рӯша чиркаша. Имрӯз Абубакрино мактаб чай пиҷа буд. Подарка конфету чизо вай кардагӣ. Родительски собранида пул парофта будим. Ҳама қандоя кушода. Гизда мондааст.
ҳозир камтар чӣ мекунем, уборкача мекунем. Ман инҷанда чирком ҳая бо ин чиркохушудагӣ гифта таҳ кардан дар кор. Абубакр Абдурахмон свободного бромдан домашнее задание не испогорюзи джума. Дарсошон намешад. Пага Абубакр намерам мегӯяд дарс ба и Абдурахмон нове чай пизе пага. Наконец-то як-ду ҳафта бо ин Аҳмидбаиди Ғазали мактаб дам мегирем. Анҷа духтаро ҳозир ман кастрюлёма ҳамаша ба тӯда кардам. чотаҳай хаякта калонша кам истифода мебарам. Қада хедрунаш зад намешади набинед. Иҳо раса уже солои бисёр кор фармудагӣ кай тоза ки кади як бор як маротиба мехай истифода бурда ягон чи тайёр кунӣ дараб дарунаша мехай зад мешад. Азо мехай дарунаш зад шавад агар ганда мебинам духтаро нафсам тиққа кадам мегирад одама ягон чиз пухтанишам намебиёд дилнокаш мешад дарунаша мехай зад шуда мебиёд. Иҳо расо солои бисёр иҳо расо кӯнҳа шудагӣ гон сексекин ябо ҳама чизо ман нав каданам дар кор. Короче валбрес дидам стеклане духтаро агар киманда мехай бошад кор фармудагӣ бошад ҳатван отзавешенайси чихе нағз меёгандами агар ки махул шавад агар хаёлам кити мехай стеклани гирам средства бисёр вақта мехай истифода мебарам на магазини продуктови вкусвилла мегирам барои удалини жир. Ну нағз тоза мекунад агар ки жир нав бошад агар нағз тоза мекунад агар сахти бад бошад агар хада нағз намебаронад. Боз ҳамин пемалюкс ки аз боз боли ҳамин пемалюкс мезанаму железки губка кати вай мекунам тоза мекунам. Так что ҳам то якта средства кати тоза намешад иҳо. кастрюлома сафед када гирифтам духтаро аз рӯи бенидам хеле блеск метиҳад лекин дарунаш хеле ки дидед гуфтам ку ҳазор средства кати шӯям ана мехе уже ну типа краскаш рафтаги хеле зард мемонад. як бор ки истифода баред бо ярки хеле вай мешад тёмни мешад. ҳамин як бор ҳам шамон кадан дар котам хеле дарунаша чикадаму вау катиш там пемалюксу во средствои мехе против жиру ваҳои ҳамроҳ када ки так что мехе нағз тоза набинед. Железки губка кати кадам серано мехе хира монд дарунаш. По виду бенед агар рӯш нағзо дарунаша мехе ну короче нағз тоза нашуд. Истифода бурда истам. Гуфти гапо ойлика гирим агар мехарим ба. Духтарони ман инҷа начинои уборка аз 10-15 минут ба тоза кара мешам. ҳоли хӯроки шоми ман тайёр нашудааст. Барои ҳамин то тайёр шуданаша камтар ҳаминҷоя уборка кунам гуфтам. Сабабе ки рӯз ба кор ба мерам барои ман фарқ надорад рӯз ё ки шаб бисёри кори ман ҳамин шаба ман мекунам корои хонаям. Рӯз ба барвақт хезамам ки бачаҳои ба вақт бедор накунам гуфтам саҳар кити уборка намекунам ба бисёри вақто фақат тарафи шаба мекунам.